Духтарои аҳли гурӯҳ, як бор дига салом духтаро. Духтаро киртаи прямой. Дина мамним коламка кардам. Дани кирташа просто гирдак духтумо. Миҷаша камакак оз мемунам ку. Хели разрезча мондум. Манам хели да мақсад. Амҷаш камакак манам хедора. Гирдиш кардам, бамҷара камакак секунҷа. Анаки барои пораш духтаро. Пораша аввал дар худаш тоқа пешак мекунем. Барои чӣ? Барои ки вақте ки озима гардана китфа намебирам. Имҷара калон просто таи каш камакак слегка мебирам, вытичкама рост мекунам. Вытичкаи бари синаша рост мекунам, тайёр мекунам. Барои ки вақте ки мо ҳарча якҷоя монем бирем, ман вытичкара дузум, анаиҷа майда меша, пиштак калон меша. Барои миқа вақте ки духтаро вытичкаи бари сина мондани бошен, хича тоқа пора мекунен. Агар вытичкаи релефни пора кунем, релефни айнаиҷа мебирем ку, ану хеле агар пора кунем, ҳардуша болои ҳам мемонем пора мекунем. Фаҳмо духтаро, и барои он ман тоқа пора мекунам, бо як бурга мефаҳмонам, ҳозир таи каша тоқа мебирам, кушодира намебирам. Барои ки айҷа вытичка рост мекунам, баландиша меёвам, ҳамаша ҳозир бо мефаҳмонам. Барои ҳамиқа духтаро, манам хел ҳозир ман бикашам дар материал ҳозир мекашам, бо кашидаги ҷома мефаҳмонамтонам. Анаки духтаро нигоҳ кунед давомша, ҳозир ман шумода мефаҳмонам бо диққат. Ин вақте ки ман диққата кардам, ман ягон ҷо китф накашидам. Айнами боло то айнами поёна хай размерш майда, таи каша майда мепӯша. Ман 17 мондум. Занакои бузбалада 20 мемонен. Ман ҳозир 17 мондуму, инам хе 4 кунҷа кашидам, диде? Инам та 4 кунҷа кашидам. Дига ягон чиша чен карги нестам. На абхват груди чен кардам, на дрозиша. Ай сари инамиҷа, инами ай нукамиҷа, баланди синаша меёвен чанде ки боша. Хат мекашен. Баъд ду нуги синара ай нуги исна ба нуги сина чен мекунем ку байни дута чира меёвен чанда, ду тақсимш чанда ина мондагиум. Ай ман ровна 10 мондум. Анами ай боло айнамҷа то намҷара чанде ки ранги киртачакои кокеткои тоҷикӣ медузем 16 мемонем, 17 мемонем, анам хеле ҷоша мемонем. Вытичкаи бари сина бояд биёя. Мемонен чақа маъқулан хаттона мекашен. Ана ками хатта я илоҷ кардам дар ко ки ӯ параждан бигзара. Барои ка айнами тараф ката чиёи калон медузен, аюс мегзара, ӯ тарафам хат мекашен. Ба ҳар ду тарафшам хе ба утюг ё ки ҳар тарафа мемонен, ё ки бо айсар яхел мекунен ки ҳами да ҳар даҳамиё витичко туғри ӯ тарафам бояд бигзара. Баъде ки гузашт, ай анамиҷа 3 сантиметр фаҳмиден духтаро, 3 ихе нукак не, витичкара нукак намедузан. Айнамҷа қариб 1 сантиметр иси ҳуишки мекунӣ 3 мешава. 1 сантиметр анхе духта то нуги ҳамҷара мебиёем. Нигоҳ кунед ҳозираш да витичкаи ман калона, не ки вақте ки ман ира духтам, бо айсар вақте ки мерка гирифтам, ира истар ки овардам, витичкам ҳам майдатар мешава, ҳам мисол поёнтари бари синада мешава. Витичкаи айҷа ҳам мешава мани хели, ира витичкаи бари сина хубай. Ай бари сина барнами нуки синаша туғри биёя. Ана духтарои аҳли гурӯҳ нигоҳ кунед, оли ҷош пора карги нест, таи кашам ха биридам майдак, ҷои витичкома туғри кардам, аю тараф ай боло духтам, и тараф гузашт, и тарафам ба мел кашидам, дидена? Ана ҳозир агар ки барои ҳар як таи ҳамира ба пӯшт гузарондан духтаро, шумо метавонед ки айнамиҷа бо калон бидузен, ай пӯшт мегзара ку ҳамуда хат мекашен. Ё ки инем та хишрувак меқапен, инем та хишру ҳамаша пӯчида, утюг қати мисол утюгш мекунен, пай утюг мемона, ай и тараф медузен. Истишам ҳамун хел. Ҳозир ман хел мекунам, адела меқапам, утюг қати мепӯчама, анам хел айамҷа 1 сантиметр ғавсиш, намта духта тоҷара миём. Вақте ки духтам буд кардам, ҳами духтагима сини поён утюг мекунама, бо як борига уже болои ҳам диққата қат мекунем, и дафъа не ки дар болои пиштак аллакай мемонем. Духтарои аҳли гурӯҳ нигоҳ кунен, ира пиштангиша ин аста, инаи дар болош. Ҳама вақт зиёдтӣ 10 сантиметр зиёдтӣ барои чӣ мемонем ки мо ай пеш диди пишта бировардам ин аста. Пеша ма дрозтар мондагиём. Ина барои пеш бояд дроз биёя. Занакои бузбалада 3 сантиметр зиёдтӣ мемонем, то поёнша ҳамаша 3 сантиметри мебирорем инам хел. Анами зиёдтӣ ки айҷа бирмад, ҳамура ай таи каш ин хел витичка мегирем, ба рости ҷара мебиёрем, витичкаи карсет меша. Бояд тега айҷа медуземаш. Мешава ини витичка, қати и витичка ин хели мешава, витичкаи секунҷаи витичкаи карсет. Ана ҳозир як ма айҷаш мондани нестам, ҳаму зиёдтие ки аюҷа биромадагие ку ҳамура айҷа камакакӣ мекашам, лава боло мекунам камакак. Фаҳмиден духтаро? Не ки мобайнша
мобайнша ҳамхе мемонам бояд мобайн кашол иста уҷара қариб якчел мекунем ҳам 1 сантиметр бура чӣ кор намекунам ура бабуд дар поён рост мекунем ана ки иҷада боша духтаро ина ки бинен юра ма духтам уту кадом тарафи пушт болои ҳам мондум ҳамаи ҷоша дига туғри мемонена намхе лавош тоб туғри боша даҳани киртара ба иҷа туғри мемоненина ана ки гардана мекашем чихеле ки киртаи тоҷикӣ да иқа зиёдӣ мондем ку ирам ҳамхе гардан мемонему вози нихе мерка мегирем амирам камакак поён мезанем ай ҳамҷа таи кашаз бо туғри мекунем абхват грудира туғри мекунем абхват груди ина ай рости ами нуги сина манам хе мешава абхват груди я 5 сантиметр таги кажда мемона баъд исша айҷа ман хе мезанем мерем синаи мо ба рости абхват груди мо ай рости синае ку гирди сина қат чен мекунем ку таи каш қати намекунем ку да ёд гире намира духтарои хушрӯ ман ҳозир ина чира кашидам меркаша нигоҳ кунем ина ҷа зиёдтӣ мондум ина даҳани киртара кашидам чихеле ки гуфтам 3 сантиметр и зиёдтиша ҳисоб накунен инҷа мода зиёдтияй надиден инам қаш зиёдтия ира улехе мебурорем барое ки ира мо поён кашидем барои қа и зиёдтӣ кад мана кашидам ай сари китф то инамиҷара ай ма тайёрош ҳафта ма ҳозирашда 9 мондум инамиҷара қариб где-то 1,5 сантиметр поён фуромадам стараться кунем вақти бирдан анами нукаш чинг набура кен хеле чихти бад бия ай гардантон чихт места сини қафо тела метия киртара баъд нигоҳ кунен ана ҳамиҷа ба анамҷара 17 сантиметр мондум размери абхват грудиш қариб 48 кишодакш кунем 50 барои занакои беҳад бузбалада иҷара 20 мемонем ози ман амҷара 17 сантиметр мондуму намтай хати чоркунҷа кашидим ин астай баъд рини амҷара ним кӯлула кашидим кӯлулаи чиқир накаше то иҷара ҳарфи геворине ям то чиқираке каше ки хеле плавна биёя ранги маҳтохи гирдаки хеле аҷоибот биёя ба я борига ҳамира гирдо ба гирд чен мекунем намхе гирдо ба гирд кашидагитона чен мекунем таи каши ҳами духтар 22 ҳози амҷа ҳарашотам худаш қариб 22-23 бо вақте ки қадора духтум остина часмонданишам чихеле ки киртаи тоҷикира бо буридам бо метавонам ки бибарам калониш кунам иҷошқай туғри кунам духтаро рашоти китфтона гирем ма гуфта будам ку на мисол ҷара чен мекунем ай китф ба ай китф ина ҳозирашда ма 21 то есть 41 мегум анаи пешакаш бояд аюда бо камтар майдатар боша ина иҷаш қариб 1 сантиметр бо майдатарай рости сина ҳамиам дар назар гирен баъд абхват грудиш ана баъд давомаш духтаро гуфтам ку таи каша хе барои занакои калон 20 мемонен абхват груди мо ай нуги сина гуфтем ку витичка то нуги сина мо гирди синара чен мекунем ку ай таи каш чен намекунем ку барои абхват груди мо рост яъне витичка қати не абхват груди мешава абхват груди ма намҷара озма бояд 26 бояд бимонам 26 мемонам ин астай қати кашидагим дидена айҷара диде камтар боло рафтагия хеле секунҷа чоп рафтагия иҷа айҷа зиёдтӣ мекуна ягон 1 сантиметр медузумаш иҷа асос 50 бояд гирди синаш 50 бояд биёя барои қа 2 сантиметр ки иҷара мондум ҳамҷарам 2 сантиметр мемонам зиёдтиш қати камтар абхват груди бояд мода духтаро манам хе бояд биёя нигоҳ кунед камтар то рости абхват грудия мебиёя баъд ҷадвала мемонена манам хе ҷадвала рост ин хе қана сантиметр вақте ки шумо то иҷара кашиден барам хе рост қапида манам хе рост ранги ҷадвал рост мекунем хати рост мекашен аҳамиятен хати ма хеле каҷала чоп рафтагия трапеция барои трапеция духтаро лави домана кушод монен агар лави домана танг монден иҷа агар трапеция заден ҷои кунуш танг мешава чӣ қадр лави доман кушод боша трапеция мемонена хе мере нигоҳ кун трапеция агар чӣ қадр лави доман кушод боша иста рафтан мегира ку бари кун мисол тангиш намекуна ина ози ман ай рӯи ҳами хато мебурам духтаро бо я бурга нишонтон метем запаминат кунен духтаро таи каша барои занакои калон 20 и чен мекунен абхват грудира ай рости сина ёвен иҷа чанде ки боша иҷара 1 сантиметр зиёдтар монен но рашоти духтотона бигирен духтаро баъд дига духтаро гуфтам ку ин иҷа иҷара зиёдтия не ки ман ҳамиҷара меқапам сахт мисол почам қати медоруму ман ҳами дилава боло кашидан мегирам ай ҳисоб мебурорумша айҷа анам хе мекашам у дилава туғри мекунам как раз иҷа кашида мебиёя сини боло ду бари киртатон кашол намебиёя мана духтарои аҳли гурӯҳ пора кардам ай пеш ма барои чи витичка релеф намондум хай барое ки пешам гуфт танг нашава
кушодак бояд беста. Барои мо ай пеш релефни вытичка нагирифтему. Ҳами просто вытичка як хати рост ай тарафи қафо баъд мемонем. Дар охир нишонтон метем. Баъд ҳамура дута вытичкаи манхемед қапему просто вытичкаи миён мегирему. Камакак ай миён медурорем. Бояд пеш ай пушт ки вақте ки мо ай пушт вытичкара духтем тангтар кардем пеш кушотар мешава. Как раз пеши бари ҳаму духтара клиента туғри меғалта духтаро. Манам хе трапеция задемаш камакак. Мана тай кашадем ҳозирда майдаи духтаро калон назанем ки уже чанд бошид хато мекунанд духтарон дар курсои дигариш 10 бор бегум намҷара майда занен. Ина озиям ҷема 22-23. шумо агар духтаро расшоти худтон нагирен ки агар ки дарзотон мисолай боша ман аллакай хай медонам ки чанд қадр духтан дар кора расшоти духт магирифтагиам. Агар шумо худтон боварӣ надошта бошен зиёдтарак бимонен дарзотона. Ман ба гарданша аптачка мебирему. Тамом духтаро мечаспонем. як чизи дига духтаро дар назар гирен ки мисол манам миёнаш кушотарака мешава ки ҳамина духтаро ай баландии ҳамиҷа ту ҳамҷар миёна ки ёфтен бе ягон вытичка дар кор набоша вытичкаи релефни надорем чине ай ҳами тараф медузем ба рости миёна тангтар мешем ба бо анамҷашам хе трапеция мерем анами рости миёна мешава будаш тангтарака дар духтаро ихелшам мешава. Аз сабаби ки размери киртаи мо размери 50 барои мқанами размеракош майда но мо миёнша ай тарафи пуштак дар вақти вытичка ай мо байн мегирем размери 50 духтаро.